Салом дӯстон, дар ин видео бо приложени WatchTube пул кор мекунем. Силка барои скачат кардани приложене дар поёни видео мешавад. Ва пайскаёк дамо номи видеои дар кори мо наменависем. Инҷа видеоро мебурура, чанд намуд видео мебурура. Ва ина видеои мо бурумад, зер мекунем дар ами видеомон. Баъд мо дар реклама нишон метавад. Реклама 20 сония то 30 сонияро мерава. Вақте ки рекламамон буд шид, крест пайдо мешавад. Креста зер мекунем, рекламамон маҳкам мешавад. Ва дуюмбора бо ҳамхи крестика зер мекунем. Рекламамон ки маҳкам шид, мода пул мегзара. Ва даҷа бо просмотр нишон метавад, бо зер мекунем, ҳамхел дуюмбор рекламамонро нишон метавад ва инҷа нишон додагие ки 11-10 сония ҳамхел сонияош кам, секундош кам шидан мегирад. Баъди ҳамин секундаш кам шидан бо мода дуюмбора реклама нишон метавад. Наиш 24-23 шидеса секундаш кам шидишам бо ҳамин хел крест пайдо мешавад. Крест пайдо шид, креста зер мекунем ва мода инҷа ҳозир нишон метавад ки мо 400 коин кор кардем, яъне 400 танга кор кардем. ҳамин хел мо метавонем пул кор кунем. Ва тарзи дигари пулкоркунӣ бошад, шумо метавонед музика гӯш карда ва пул кор кунед. Барои мо музикада мегзарем, метавонед плейлисти худтона бисозед. Музикаҳои маъқулитона гӯш мекунед ва пул кор мекунед. Ва кашлоки худда мегзарем. Дар кашлок ҷозида шоти ма мебинем. Дар шоти ма 3 сентай. Агар шумо 35 сент кор кардед, кашлоки пайрда метавонед рӯй кунед, бигиред пултона. Силка барои кашлоки пайр дар поёни видео мешавад. ва мо мегзарем ба тарзи дигари пулкоркунӣ. Тарзи дигари пулкоркунӣ бошад реферал ҳасташ. Шумо инами копи линк рефералтон силкатона копировать менед, дӯстотон дароӣ мекунед. Вақте ваё регистратсия кардан, шумо 10% ай пули коркардагии ваё кор мекунед ва 2 сент ҳамчун падарка барое ки одам дӯстон регистратсия кард ба силкаи шумо. ва мо мегзарем ба тарзи дигари пулкоркунӣ. Тарзи дигари пулкоркунӣ бошад установка кардани приложениҳо ҳастай. Мо инҷа интихоб мекунем ягон приложениро. Инҷа приложени чанд намуд бозиҳо ҳастай ҳамҷада. Мо як бозиро интихоб мекунем ва дар инҷа нархошро навистагиа ина 94818. баъд инҷа гуфтагиа ки раундошда якум раунда чанқа кор мекунед, дуюмашда ҳамхел ҳамагӣ баъд нишон додагиа ки 94818 мешавад. ва мо мегзарем ба тарзи дигари пулкоркунӣ. тарзи дигари пулкоркунӣ бошад саволҳо дар мо ҷавоб метаҳем ва пул кор мекунем. Агар мо дуруст ҷавоб додем ва метавонем пулмона бигирем. ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.